ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар мавзӯи ятимон ва мискинон сухан хоҳем гуфт. пеш аз дини ислом мушрикон ба ятимону ниёзмандон таом доданро манъ карда буданд. ба дунё омадани паёмбари ислом барои ятимону мискинон як наҷоте буд. паёмбар аз хурдӣ ба ятимон муомилаи хуб мекард ва мушрикон ҳамеша паёмбарро мегуфтанд аз додани таом ба ятимон даст бикаш, аммо паёмбар ба сухани онҳо эътиборе намедод. дар Қуръони Карим Худованд оиди ин кори мушрикон сураи 107 яъне Моунро фиристод ва ин сура барои касоне нозил шуд ки мардумро барои дастгирии ятимону мискинон даъват намекунанд. ояти якуми ин сура оё онро ки рӯзи ҷазоро дурӯғ мешуморад дидӣ, яъне рӯзи қиёматро азизон. он касоне ки ба рӯзи ҷазо боварӣ надоранд дар ояти дуюм бубинед киё ҳастанд. онҳо ҳамон касоне ҳастанд ки ятимро ба иҳонат яъне хорӣ меронанд. бубинед, ҳар кас ки ба ятиму бенаво раҳме надорад ӯ монанди касоне ҳаст ки ба рӯзи қиёмат ва рӯзи ҷазо имон надоранд. ояти сеюм ва мардумро ба таом додан ба бенаво тарғиб намекунанд. ҳар кас ки мардумро ба таом додани бенаво тарғиб намекунад ӯ ҳам ба рӯзи охират боварӣ надорад. дар ояти сеюм худо ба мо амр дорад ки мардумро даъват кунед то дастгири бенавоён бошанд. пас барои ҳар яки мо воҷиб аст то каломи худоро ба дигарон бирасонем ва аз подоши ин ҳам бенасиб намемонем. меҳрубонии худоро бубинед. худованд дар сураи Исро ояти 29 мефармояд: на дасти худ аз рӯи хасисӣ ба гарданат бубанд ва на ба саховат якбора бикушой, ки дар ҳарду ҳолат маломатзадаву ҳасрат хӯрда биншинӣ. худованд мегӯяд ҳарчи дар даст дорӣ агар ҳамаро хайр кунӣ, дар ин ҳолат маломатзадаву пушаймон хоҳӣ шуд. ба миқдори қуввату тавоноӣ инсон бояд хайр кунад ва онҳое ки аз хасисӣ моли худро ҷамъоварӣ карда ба касе намедиҳанд онҳо низ пушаймон хоҳанд шуд. бародарон, худованд моли шуморо дар ҳамин дунё даҳчан карда ба шумо боз мерасонад, чунки баъзе инсонҳо рӯзи ҷазо назди худо миннат мегузоранд хайрашонро ки мо хайр кардем. худо ба чунин инсонҳо мегӯяд: он хайри туро ман дар фалон рӯз аз ҷои даҳчан ба ту расондам ки имрӯз ба ман миннат карда натавонӣ. ба худо қасам, худованд бо ин меҳрубонияш маро шармгин мекунад. ҳама чизро ӯ ба мо додааст ва мегӯяд: ба ман қарз бидиҳед, дар ин дунё ба ман қарз бидиҳед то дар охират онро ба шумо баргардонам. қарз яъне дастгири бенавоён бошед то худо дастгири шумо бошад. дар сураи Исро ояти 30 бошад худо мефармояд: парвардигори ту дар ризқи ҳар кас ки бихоҳад кушоиш медиҳад ё танг мегирад, зеро ӯ ба бандагонаш огоҳу биност. бо касоне тиҷорат кунед ки дар ин дунё ва дар охират ба шумо фоида орад. куҷост чунин тиҷорат? тиҷорат бо парвардиgoратон. якро бидеҳ, даҳро бигир. ва дар он тиҷорат ҳаргиз хиёнат набуд ва хиёнат нест, бародарон. садақа ва закот беҳтарин тиҷорат аст, бародарон. ояти 127 сураи Нисо. ва бояд ки дар бораи ятимон бо адолат рафтор кунед ва ҳар коре ки анҷом медиҳед худо ба он огоҳ аст. ба он чи дар даст доред сипосгузор бошед. эй он ки ду чашми бино дорӣ. инсонҳои нобиное ҳастанд ки дар орзуи чашми бино ҳастанд. эй он ки дасту пои равон доред. инсонҳое мавҷуд ҳастанд ки дасту по надоранд. эй фарзанди одам, эй он ки фарзанддор ҳастӣ. инсонҳое ҳастанд ки дар орзуи фарзанд чашмичоранд. эй он ки дар озодӣ рӯи замин сайру гашт карда истодаӣ. инсонҳои зиндонӣ орзуи озодӣ доранд. эй он ки оби тозаро менӯшӣ. ҳаст касе ки оби нӯшиданӣ надорад. пас ба он чи дар даст доред шукр кунед то худо бар он биафзояд. корҳое кунед ки бароятон пушаймонӣ наорад. ҳазрати Азроил як рӯз на як рӯз меҳмонатон мешавад. аз марг чора нест. рӯзе ҳама мемирад. худованд дар сураи Мулк ояти 2 мефармояд: бародарон, худост ки маргу зиндагӣ офарид то шуморо санҷиш кунад ки кадом яке аз шумо ба амал некӯтар аст ва ӯст ғолибу бахшоянда. вой бар ҳоли касоне ки дар ин дунё корҳои зиштро анҷом медиҳанд. дар ҳолатҳои вазнини зиндагӣ сабр кунед ки худованд ҳамроҳи собирон аст. ва дар ояти 5 сураи Шарҳ мефармояд: пас аз пайи ҳар душворӣ осонӣ аст. поёни шаби сиёҳ сафед аст. ин каломи худост. худои таоло моро аз ҷумлаи собиронаш қарор бидиҳад ва имони комилро насибамон гардонад. омин.